Мисоли 405 аз тригонометрия як кунҷ дода шудааст 67,5 дараҷа. Қимати ифодаи синус 2 альфаро ёбед. Барои ин мисол кор кунам, аввал мо бояд айонияти тригонометрия ба хотир биёрем. Синус 2 альфа айониятам дар кор нест. Ин савол бисёрам мушкил нест. Синус 2 зарби 67,5 ман фикр кунам бо айоният ин як айоният аст. чӣ мешавад? Синус 135 мешавад. Синус 135 градус ба чӣ баробар аст? Барои мисол кунам як чӣ бояд ба хотир биёрем. Синус кадом вақт мусбат аст? Вақте ки кунҷ байни 0 и 180 градус бошад, синус мусбат аст. Агар кунҷи шумо байни 180 градус ва 0 бошад ва синус манфӣ аст, ҷавоби манфӣ мегирад. Агар кунҷи шумо байни 180 баробари монам 180 чанд? 360. Агар кунҷи шумо байни ҳамино бошад, яъне инҳоя вайша нагирем не? ва мо фақат байнаш баробари шарт нест ба бо. Ҳам байнаш бошад шуд барои фаҳмидани ишорати синус. Чунки ва ё як қадр дорад дар ҳамон кунҷҳо ва ё озмуда нест. Фақат байни ҳамино плюс ва минус. Ва аз инҷо мебинам ки синус 135 ҷавоби ман чӣ ки набошад? Мусбат бояд бошад. Ҳама ҷавоби тести мегӯям, ҳамаш мусбат аст. ва ин кунҷро чӣ хел меёбем? Як айнияти дигар формула бояд донем. Ҳамаи кунҷҳое ки дар байни 0 ва 360 градус ё ин ки калон, ҳамашро байни 0-90 градус ман ишора карда метавонам, гуфта метавонам аз ҷиҳати 0 ва 90 градус. Ҳамаи тамоми кунҷҳое ки 90 градус калон ҳастанд, бо 0 байни 0-90 ман ва инҳоро баробар карда метавонам. Яъне чӣ ман мегуфтанем? ин намуди саволҳоро шумо бояд чӣ хел кор кунед? Аз ҳамаи осон чӣ хел гуфта метавонем? Ин айниятро айнизод кунед. Синус 180 минус альфа ҳамвақт ба синус альфа баробар аст. Яъне кунҷе ки дар якум қисми доира, агар тригонометрия дар кор дошем, градусҳоро мо чӣ кунем? 0 то 90 градус ин дар якум қисм аст, дар дуюм қисм, дар сеюм ва дар чорум. қисми якум синус бо қисми дуюм ҳамвақт баробар аст. Ин ҳамин чунон. Яъне ба ҷои альфа шумо агар 20 градус фикр кунед, ин чӣ мешавад? Синус 160 ба синус 20 баробар аст. Агар альфа шумо 50 фикр кунед, синус 130 ба синус 50 градус баробар мешавад. ва ин қоидаро истифода бурда мо ин саволро кор мекунем. Ман синус 135ро чӣ хел навишта метавонам? Синус 135ро ман ин хел навишта метавонам. ин синуси 180 минуси 45 градус ва ин чӣ ба чӣ баробар аст? Синус 45 градус баробар аст. Яъне аз инҷо меравам ин қоида. чӣ хел ёфтем? ин хело дароз аст барои фаҳмондан. Барои мисол кор кунед, бояд ин хел зуд кунед. ва синус 45 градусро албатта ки мо медонем аз секунҷа ёфта метавонем. Секунҷаи махсус чӣ хел буда? 45 градуса. ин ду кун 45 градус, 45 градус, инҷа 90. Яъне айзод кардан шарт нест. Инҷа ҳамвақт 1 ва 1 решаи 2. Яъне Пифагор истифода мебарем. Синус 45 градус, қоидаи синусро ба хотир мебиёрем. Синус 45 градус ба чӣ баробар аст? ин рӯ ба рӯи 45 ин 1 аст. Тақсими гипотенуза решаи 2. 1 тақсими решаи 2. Ихе ҷавоб надорем. Инро ҳам ихе навишта метавонем. Решаи 2 тақсими 2. Ҳардуш якчи аст. ва ҷавоби мо А мешавад.